ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 31 декабри соли 2023 1000 рубл баробар ба 121 сомонӣ. Ирӯзанавор оиди мошина меша бардар азиз. Аз ҳар як нуқтаи туристон қабул кардем. Opel Astra F, Opel Astra H, Opel Zafira, Mercedes-Benz V190, Vaz Priora дорем, Mitsubishi дорем бардар азиз. Vaz 2107, Daewoo Nexi ва дигар хеле мошина бари шумо тамошо кунед дар ҳамин навор имрӯза. Хоҳиш ай ҳамаи шумо дар ҳамин навор лайкотонро базанед, дар канал подписатсия кунед. Бовар дорам ай канали маго хонаи мошини арзон шумо меоед бардар азиз. Мақсад ирӯз мошино пага бо дар бораи хонаҳо мешавад навор. Барои реклама кардан агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира, техника боша рӯшин рекламаш мекунем. Дар комментария нависед аз кадом маркаи хона мошина муаққулай. Нависед мо аз рӯи комментария навор мекунем. Эълон аз сар мекунем шумо тамошо кунед бардар азиз. мегзарем ба якум эълони имрӯза. Mercedes-Benz V190 айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Солша меган 1989 бо нархи 16000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сабаби арзон будан срочна сум дар кора бемор дорем меган. Бо камбеш корбори мелчовка ҳам мошин дорад бардар азиз. рақамҳои +7 WhatsApp ё ин ки рақамҳои дастӣ 987 дар занг зада маслиҳат кунед. объём мотораш гуфтагинестан мотораш 4 силиндра дизел бардар азиз. балоно 70% боз як дона запаска ҳамроҳи худш дорад. краска нав, ходовоиш навай, аккумулятори пачка дорад бардар азиз. хулоса мошин соза ҳай карда мегарден, алиш намешавад. бо нарх 16000 сомон бо савдо мекунем, камтар меган. состояние мошин зурай хулоса. коробкаш зурай, документо 2 моҳа пака ҳастай, техпаспорт, бензин бардар азиз. маромад зангза маълумотои пурраша оиди мошин бигирен. аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунам бардар азиз. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Vaz 2107 ки солаш 2007 бардар азиз. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бо нархи 18000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ. краска сафед, беҳад тоза ки хушроакай, объём мотор 1.7 механика. срочна сум дар кор бо нархи 18000 фурӯхта мешавад. состояние мошин зури бадай, тонировка 3 моҳа. мотор 1.7 инжектор бардар азиз. гидравлик рул, 4 балон нав, аккумулятори пачка, хоб сентр замок, электропакет. савдо дар назди мошин. мошин дар шаҳри Душанбе беҳуда занг назанен. бисёри бад арзон намешавад. саволҳои ҳархела натонем гуфтагам бардар азиз. соҳиби ами Vaz 2107. оиди мошин маълумотои пурраро метавонем ба рақамҳои 3 занг зада маслиҳат кунед. ҳамин қадр маълумот мо шумода хонем бардар азиз. 4 балонашам 70-80%. состояние мошин беҳад тозакай, фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F айни ҳол дар ноҳияи Панҷ қарор дорад. солша 1997 меган 35000 сум нархаш. рақамҳои WhatsApp ё ин ки дастӣ 003 занг зада маслиҳат кунед. сӯзишвориш бензини газ, ҳуҷҷат надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояние мошин зури бадай, бо савдо ҳам мешавад. алиш мешавад ба ягон Mercedes сечка мега бошад, состарош боша, болош сум метем меганам хел. мақсад маълумотро додаган. шумо бо занг зада оиди ҳамин мошин рақамҳои WhatsApp ё ин ки дастида занг зада маслиҳат кунед. бо нарх 35 ша меган. ҳай вариантҳои алишра пешниҳод кунед хитон бо ягон намуди мошина боша, агар бо занг зада маслиҳат кунед бардар азиз. краска тоза, 4 балон 70-80%. ҳамин қадр кам буде ки документ надорад бардар, документаш гучагай. не ки мошин худш тозак хушракай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳай карда мегардем. каси мақулай маромад занг зада бипурсен. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Gaz 53 айни ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. бо нархи 40000 сомон мега бо муомила ҳам дорад бардар азиз. кузов тозаакай, мақсад чиқри хушроакай, барои пая кашидан корборам деҳота хушроак мекуна, айҳудаш мебара меган. состояние мошин созай хулоса. Gaz 53 мотор МТЗ дора, балоно 80%, ҳуҷҷат надора, нархаш 40000 бо савдо ҳам мешавад. савдо дар назди мошин. мақсад варианти алишӣ ҳастай, ба ягон портер як бошад меган, болои сум метем. занг занед рақамҳои WhatsApp ё ин ки дастида 24 соат муроҷиат кунед, маслиҳат мекунем бардар азиз.
камбудиш ҳам ки бардор аз мақсад ҳуҷҷат надорад, состояние мошина соза гуфта қайд кардан, касе ки мехарад занг занан маслиҳат мекунем меган. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mitsubishi фурӯшӣ қабул кардем дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бардор азиз. соли 1997 бо нархи 65000 сомон фурӯхта мешавад. ду та рақам дорам WhatsApp бардор азиз. якаш телефони дастӣ ё ки WhatsApp 935 рақамаш, моторш 3, коробкаш автоматика, бензини газ кор мекунад. бахшед бензини холӣ, краска сафед, балоно 100%, ходовой 100%, ҳуҷҷати яксола пурра дорад. состояние мошин мощный. занг занен боз савдо мешавад. савдо дар назди мошин алиш намешавад, толка сум дар кор меган. бо муомилаи хубам дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. хулас мошинча состояние созай. занг занен маслиҳат мекунем меган соҳиби ҳами Mitsubishi бардор азиз. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ки ҳами Nexia ам бардорай, Mitsubishi ам бачакай. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ соли 1996 бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ду рақам доранд, як WhatsApp ё ки якаш дастӣ бачаҳо 24 соат занг задан маслиҳат кунед. авио мотори 1.6, коробкаш механика, бензини газ кор мекунад, краска сафед, балоно зур, ходовой 100%, ҳуҷҷатош тамом шудагай, 4 та электропакет, боз пултам дорад, ба пулт мақсад дароҳӣ мешавад азиз. мошин хулоса соз, савдо дар назди мошин алиш намешавад, толка сум дар кор, бо муомила мекунем нашоти нархаш. краскаш тоза, ходовой 100%, бензини газ кор мекунад, краскаш сафеди тозаи хушрокай. мақсад маълумоти пурра гуфтаган ки занг зай рақамҳои 935 ё ки 903, WhatsApp рақамҳои дастида 24 соат занг задан маслиҳат мекунем меган. хитонбоз занг зад пирсем бардор азиз. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз приёра рости бачакое ки хоҳиш кардем приёра навор кунем, ҳамеша ёфтем 26500 сум арзона кай бардор азиз. назар ба нархҳои дигаи бачака просто сум дар кор мефурӯшанд. солаш 2011, солашам куна нест. дар шаҳри Душанбе бо нархи 26500, сӯчёриш бензини холӣ, кузов хечбек, сервиси свет дорад, авио мотор 1.6, коробкаш механика. срочна бо нархи 26500 мефурӯшем. беҳуда занг назанем, маслиҳат мекунем бо оиди нархноми мошин. сум дар кораи мошинча тоза дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош пурра 5 моҳ дига ҳастай, мошин губковат кардагиай. савдо дар назди мошин барои нарх пурсидан мақсад метонен ҳами рақамҳои 900 дар занг зан маслиҳат мекунем. беҳуда занг назанем гуфтаган, касоне ки намехаред нороҳатмон накунем. бисёри баъд арзон намешавад, кам беш муомила дора бардор азиз. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ки соли 1992 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯчёриш бензини газ, кузов седан, сервиси свет, авио мотори 1.8, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор дуд намекунад. ин масъулода ягон грамм фикри лишин накунем гуфтаган. мотор модел ҳуҷҷат 9 моҳа дорад, краска нав, 3 та балонаш навай, 1 донаш боли мени, сентр замок, авто баковинка гуфтаган, кузов седан, бензини газ кор мекунад, занг занем бо маслиҳати хубам мекунем гуфтаган. рости бачакое ки наворои моро тамошо мекунед, хушбаҳолтон ҳами каналда подписатсия кунед, лайкотона бизанед. ман бовар дорам ҳами канал ягон хонаи мошини арзон меёбем бардор азиз. ҳар рӯза мо навор дорем, як рӯз хона, як рӯз мошин барои тамошобино. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ашкахаро ҳамаҷа бошен, дар ҳамон комментари нависен Саудо ТВ ба пеш. агар наворои мо шумо агар маъқул бошад, метавонед дар комментария Саудо ТВ ба пеш нависен. мефаҳмем ки ҳастан бачаҳо ки моро конкрет дастгир мекунанд. солаш 2005 айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархша 58000 мега, бо муомилаи созам дора бардор азиз. сӯчёриш бензини газ, авио мотори 1.4 механика. мошин ягон дард надорад, ягон расходи зиёдӣ ҳам надорад. 4 диска балон нав, аккумулятори пачка нав, мотор 1.4 камрасходай нав, газ задемша меган.
нав газ задаганша тоичина ба бензин мегашт мошин. خریدار انی قوشا زنگ زد با مصلحت میکنم وارنت الشی را میبینیم سروشنا سوم در کار با نرخ 58 تا یعنی که وارنت الشتون خود تا همین رقمو در زنگ زده پیشنهاد کنین با معامله خوبا میکنیم گفتگیم برادر عزیز. میگذاریم بعد دهم ماشین فروشی اوپل زفیرا که سالش 2006 در شهر خوجند قرار داره با نرخ 54000 سوم فروخته میشه. سوزشورش بنزین گاز авио мотораш 1.8 кузов минивен пробегаш 250000 км коробкаш механика мошин зурай краскаш сирх сасяни мошин тенҷи бадай 54 та мегам бо муомила мекунем таган солаш 2006 барадар азиз сасяни мошин дараҷаи аъло хулоса 4 балонаш 70-80% краска нав моторашам тозак хушракай даруни мошин просто мошин бомба меган даруни мошин тозак хушрак мошини камрасход касе ки мехара ҳамин рақамҳои 928 занг занем маслиҳат мекунем мегӯям. хулосаи гап оиди ҳамин мошин метавонед рақамҳои 928 занг занем маслиҳат кунед. дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. беҳуда зангшон назанед бародар азиз. ҳамун харидори конкрет мебошед занг занем муомилаи созам ҳамроҳи худтон мекунам бо. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Toyota Camry. бачакҳое ки Camry хостанд баҳрашон пешниҳод кардем солаш 2010. ما گفتیم که بسیارتر از روی کامنتر نوار میکنیم برادر عزیز. اگر شما نایسین همون ماشینایی که شما در معقوله از کجای تویسین همون را حرکت میکنیم یافته ارزان ترش پیشنهاد میکنیم سستین سوزشه. این ماشین تویوتا کمری سالش 2010 در شهر دوشنبه قدر با نرخ 120000 سوم فروخته میشود. سوزشورش بنزین خالی کوزوب سدان موکری اسفالت کراسکا авио мотор 2.5 автоматика ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. سستین ماشین تنجی بدای без проблема ягон камбудилиш ёфтани мошина бием бепул бигирем бренд меган балоно 100% пони мошин ҳама тарафа кнопка бародар азиз коробкаш автоматика авио моторш 2.5 литр 2.5 автоматика бензини холӣ 120000 бо муомилаи созам дорад. касоне ки мехарен занг зан маслиҳат мекунем бо меган. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra F састяни зурибад солаш 1996 бо нархи 27000 сум фурӯхта мешавад. зӯшориш бензини холӣ авио мотори 1.6 механика бачакҳои азиз гуфтагиам солаш 96 ай нархша 27 мегем муомилаи созам дора. боз як донаига ам бародар Opel дора боз ушам фурӯшем ва просто расмиша намондем бародар азиз. оиди ун мошин дигараша метавонем рақамҳои 988 занг зан маслиҳат кунем. мошин дигариам мегам ҳамин нарх 27000 бо муомилаи хубам мешавад. рақамҳои 907 ёки 988 занг занен маслиҳати хубам мекунам. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. хечи бехаро марамат кунем. ин ҳамин қадр маълумоти мошин буд барои шумо хондем. боқӣ дар амони худо дар ҳамин навор лайкро бизанед дар канал подписатсия кунед то навори баъдиан худтон эҳтиёт кунед бачаҳои азиз. хайр бардор азиз касоне ки ютуб канал мехарен ҳамин каналро мефурӯшем қариб 7000 подписчи дора. аудиторияи баланд дора. навора видеои партием просмотрҳои зур мегирад. касе ки мехоҳад дар ҳамин рақамҳои 931 ватсап дар занг занем маслиҳат мекунам арзон карда мефурӯшем бачаҳо. занг зан маслиҳат